назди микрофон инҷо биё. кен шумо? раҷабзода шаҳбоз музаффар. чанд сол шуд кор мекунӣ? 1 сола 8 моҳ муҳтарам ҷаноб олӣ. 1 сола 8 моҳ? Бале. чанд хона дорӣ? рост шагӯ. 3 та муҳтарам ҷаноб олӣ. чанд мошин дорӣ? 1 та. якта не, рост шагӯ. Муҳтарам ман дорам дастамда. фаҳмидам, ва 2 та ман аст, 1 таш аз ман аст муҳтарам ҷаноб олӣ. якташ ба номи дигар, якташ ба номи худат. чанд сум истад мошин? чанд забони хориҷиро медонӣ? 3 забон муҳтарам ҷаноб олӣ. куҷоро хатм кардӣ? Дипакадемияи Россия муҳтарам ҷаноб олӣ. дурӯғ мегӯй, хатм накардаӣ. Консулужу бале бале. хатм накардаӣ, дурӯғ нагӯ. бале хатм кардаги нестам муҳтарам ҷаноб олӣ. ба сабабҳои пешат кардам барои надоштани саводат. чаро аз номи фарзандони роҳбари давлат гап мезанӣ? кадри ҷавони гуноҳат аз мӯи сарата зиёд аст. фаҳмидӣ? дар кадом сохторе кор кардӣ, аз ҷои туро ҷазоқатӣ пешат кардам. аз чӣ хел корда қабул кардем, ман намедонам. ягон каса итоат намекунад. салом намекунад ҳатто. чӣ? ту ягон бод аз осмон чакидӣ? не муҳтарам. қонун барои чӣ? қонун барои ки аст? гуноҳ надорӣ? кабудӣ надорӣ? дорам. ҳамин мере арзата меча гум мешавӣ. ҳамин қариб ки ҷавони набошад, курҷи тирмара мегирӣ, на кам аз 15 сол. пулои хориҷа баровардагидам гардонӣ. шед. аксариятро барои манагзаргоҳҳо, аксариятро барои терминалҳо, аксариятро барои раёсатҳои гумрук анами аҳвол аст. шахсони оддӣ нестанд. аз куҷо даромади буҷет мешуд? куҷоро нигоҳ мекунед шумо? садҳо миллион, миллиард рафта истода аст. мега буҷет иҷро намешавад. омӯзгор 10-12 соат рӯзи дароз вай мекунад, 700 сомон мегирад. ҳозирини гиромӣ, ба охири имрӯза аъзои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарони як қатор сохтору мақомоти давлатӣ, роҳбарияти вазорати идораи бахши иқтисоди молия ва низоми банкӣ, кормандону мутахассисони мақомоти молия, сармоягузорӣ, андоз, гумрук ва банкҳои кишвар, назорияти мухтари кӯҳистони Бадахшон, видеото, шаҳри Ноҳиё, роҳбарони марказҳои татбиқи лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ва ҳоидҳои сохтории дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон даъват шуданд. аз ҷониби ҳозирин доир ба рафъи камбудиҳо, таклифу эродҳо, доир ба ҷорӣ кардани системаҳои нав, чӣ кор кардан дар кор дар ҳамин шоҳ таклифу эродо бошад, метавонед ба тариқи хатӣ равон кунед. доир ба ҳамин зарари муайяншуда, ҳукумати ҷумҳурӣ, вазорати адлия, Давлаталӣ Саид, мо муайян карда монда кор. агар мо ҳамаи зарарҳои молиявие ки прокуратураи генералӣ, агентии назорати молиявӣ ва коррупсия, палатаи ҳисоб, амният, корҳои дохилӣ, оное ки шумо худи кумитаи андоз, ин маблағҳоро вай кунем, як буҷети дигар мешавад. худи мафҳуми зарари молиявиро то ҳозир касе вай карда наметавонад. агентии коррупсия шумо зарари молиявӣ мегӯед. lekin дар асл ба буҷет маблағҳое ки мегӯед ба ин андоза маблағ ворид